ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоъотии Ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо Қурбон Қурбонзода ва Савсан Ғайурзода. طبق معلومات کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان دوام 7 سال اخیر زیاده از 6 میلیون نفر سیاحان به کشور ما تشریف آورده از منطقه‌های سیاحی تاجیکستان دیدن نمودند. امروز در مملکت در عموم 214 مهمانخانه برای قبول سیاحان داخلی و خارجی از جمله در پایتخت مملکت شهر دوشنبه بیش از 50 مهمانخانه آماده خدمت هستند. اینچنین 34 هاستل، 52 آسایشگاه، 7 مرکزهای معالجوی و 10 خانه‌های استراحتی در منطقه‌های جمهوری در خدمت سیاحان قرار دارند. دایر به امکانات‌های سیاحی کشور همکارمان اهل‌دین نورالله گزارش آماده کرده است. рушди соҳаи сайёҳӣ дар шароити ҷаҳонӣ шудан ва пешрафти иқтисод ва саноати кишварҳои олам бахши меҳварӣ ва калидии иқтисодиёти кишварҳои пешрафтаи ҷаҳонро дар бар мегирад. дар ин раванд тибқи оморҳои созмони ҷаҳонии сайёҳӣ дар соли 2025 минтақаи осиёи марказӣ ва ҷанубу шарқии осиё бахусус давлатҳои атрофи роҳи абрешими қадимӣ ба нуқтаи асосии сайру сайёҳат дар соҳаи туризм ва ҷаҳонгардӣ дар сатҳи дунё табдил хоҳад гашт. Здравствуйте, меня зовут Ксения. Я из Санкт-Петербурга. номи ман Ксения аз шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия ҳастам. ман бо даъвати дугонаам ба Тоҷикистон омадам ва ҳоло дар ин гӯшаи беҳиштосоҳ қарор дорам. бори аввал аст ки дар кӯҳҳои зебои Фон қарор дорам. таассуроти ногуфтанист. нахустин маротиба аст ки пиряхҳоро дар ин кӯҳҳо дидам. кӯлҳои мусаффо ҳаст ки ин ҷо зуд ранг иваз мекунанд. осмони Тоҷикистон софу кабуд аст. ба ман ин писанд омад. бори аввал аст ки ба Тоҷикистон омадам. ман ба ҳама ҳамватанони худ он аксҳое ки гирифтем нишон медиҳам ва мегӯям ки Тоҷикистон воқеан зебост. одамон дар ин ҷо бениҳоят меҳрубонанд ва ҳамеша барои кӯмак омодаанд. Тоҷикистон ба унвони давлати мутамаддин ва дорои ёдгориҳои таърихӣ узви комилҳуқуқи созмони ҷаҳонии сайёҳии созмони милали муттаҳид буда ҳоло кишвари мо дар сархати давлатҳои амну ором дорои имкониятҳои бузурги сайёҳӣ дар радабандиҳои харитаи сайёҳии ин созмони байналмилалӣ ба шумор меравад. мо сайёҳатамонро аз Узбекистон оғоз кардем ва инак ба Тоҷикистон омадем. имрӯз мо ба кӯҳгардӣ меравем. муддати 2 рӯз дар хайма буду бош мекунем. хӯрокҳо дар ин ҷо хело болаззатанд. мардуми ин ҷо хело меҳрубонанд. дар куҷое ки моро мебинанд ба меҳмонӣ даъват мекунанд. Тоҷикистон писанд аст. дар пайи дастгириҳо ва имтиёзҳои пешбининамудаи ҳукумати мамлакат ҳавасмандии бахши хусусӣ нисбати фаъолият дар соҳаи сайёҳӣ зиёд гардида айни замон дар бозори хизматрасонии сайёҳӣ зиёда аз 224 ширкати сайёҳӣ фаъолият намуда истодааст. пеш аз ҳама аз рушди бардавоми ин соҳа дар Тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳодат медиҳад. бояд гуфт ки ҷумҳурии Тоҷикистон дорои табиати рангину гуворо ва осори таърихии омӯзанда буда барои инкишофи соҳаи сайёҳӣ шароити мусоидро доро мебошад. бо таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, рушди муносибатҳои дипломатӣ барои муаррифии имкониятҳои сайёҳии давлати ҳуқуқбунёдамон дар сайёра шароити муфид фароҳам шуд. дар ин баробар барои рушди соҳаи сайёҳӣ имтиёзҳои андозию гумрукӣ пешниҳод карда шуд. бори аввал аст ки ман ба ин ҷо меоям. ман бисёр мехостам ба ин ҷо биёям ва кӯҳҳои кишвари зебои шуморо бубинам. имрӯз хеле ҳаловат бурдам. ман дар тааҷҷуб мондам ки шумо чунин одамони хуб ва меҳрубонед ки бо мо бархурди нек доред. воқеан ҳам ҳама мехоҳанд бо мо суҳбат кунанд. дар ҳақиқат ин макон имконияти зиёди сайёҳӣ дорад ва месазад ки ба Тоҷикистон ба дидани чунин манзараҳои ҷолиб биёем. бояд гуфт ки имрӯз дар мамлакат меҳмонхонаҳо бо тамоми шароити муосир барои қабули сайёҳони дохилию хориҷӣ аз ҷумла дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар хизмати сайёҳон қарор дорад.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паём ба маҷлиси олӣ иброз намуданд ки солҳои охир таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати мамлакат ба соҳаи сайёҳӣ имкон дод ки дар баробари афзун гардидани шумораи сайёҳон ширкатҳои сайёҳии ватанӣ низ зиёд гарданд. гуфтанд ба маврид аст ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи сайёҳӣ ва ҷаҳонгардӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон рушд ёфта ҳузури сайёҳони хориҷиро дар қаламрави тоҷикистон бештар намуд. имрӯз ки ҷумҳурии тоҷикистон узви комилҳуқуқи созмони умумиҷаҳонии сайёҳӣ мебошад, ин имкон фароҳам овардааст ки минтақаҳои таърихию фарҳангӣ ва сайёҳии мамлакат ҳамон дар китоби харитаи сайёҳии ҷаҳон ворид гардад ва ҷумҳурии тоҷикистонро бо минтақаҳои сайёҳӣ, кӯҳҳои баланди осмонбӯс ва обҳои мусаффояш ба ҷаҳониён бештар муаррифӣ намояд. дар идомаи тадбирҳои ҳукумати мамлакат ҷиҳати ба талаботи замон ва ҷалби бештари сайёҳон ба ҷумҳурӣ имкониятҳои хизматрасонӣ барои сайёҳон дар кишвар аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат боз ҳам мукаммал гардонида мешавад. бо дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва маблағгузории фонди захиравии президенти мамлакат баҳри тақвияти раванди рақамикунонии муассисаҳои таълимӣ, муҷаҳҳаз намудани синфхонаҳои технологияҳои иттилоотӣ ва китобхонаҳои электронӣ ба зиёда аз 100 муассисаи таълимии вилояти Хатлон техникаҳои насли нави инноватсионии таълимӣ дастрас карда шуд. гузориши Исмоил Соҳибназарён ва Мусои Нурмуҳаммад дар ҳамин хусус пешниҳод мегардад. дар доираи татбиқи барномаи давлатии ҷорӣ намудани технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ барои солҳои 2024-2028 ба зиёда аз 100 муассисаи таҳсилоти умумии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон таҷҳизоти муосири техникӣ аз ҷумла компютерҳо, тахтаҳои электронии интерактивӣ ва дигар воситаҳои таълимӣ дастрас карда шуд. иқдоми мазкур бо дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва маблағгузории фонди захиравии президенти мамлакат роҳандозӣ гардида як ҷузъи муҳими сиёсати давлатии рушди соҳаи маориф ба ҳисоб меравад ва ба раванди рақамикунонии муассисаҳои таълимӣ мусоидат менамояд. таҷҳизоти муосир бо мақсади муҷаҳҳаз намудани синфхонаҳои технологияи иттилоотӣ ва китобхонаҳои электронӣ равона гардида шароити мусоиди таълимро барои хонандагон ва омӯзгорон фароҳам месозад. барномаи амалӣ гардондани технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ барои солҳои 2024-2028 дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҷумҳурии тоҷикистон амал гарда истодааст ва имрӯз бо дастгирии пешвои муаззами миллат ва фонди захиравии пешвои муаззами миллат дар вилояти Хатлон 446 адад компютер, 67 адад принтер ва 69 адад тахтаи электронӣ проектор ҳамчун туҳфа ба муассисаҳои таълимӣ расонида шуда истодааст. дастгоҳу таҷҳизоти дастрас гардида имконият медиҳад ки хонандагон бо усулҳои муосири омӯзиш шинос шаванд, малакаҳои рақамии худро такмил диҳанд ва барои муваффақият дар таҳсил ва зиндагӣ заминаи мустаҳкам гузоранд. ба гуфтаи масъулин татбиқи барномаи мазкур дар 5 соли оянда тамоми муассисаҳои таҳсилоти умумиро бо шабакаи интернетӣ, синфхонаҳои компютерӣ, тахтаҳои электронӣ ва китобхонаҳои рақамӣ фаро хоҳад гирифт. ҳамзамон таъсиси системаи иттилоотии идоракунии соҳаи маориф, платформаҳои таълимии электронӣ аз ҷумла сандуқчаи зулбиё ва таҳияи беш аз 3000 китоби электронӣ ва маводи интерактивӣ аз қадамҳои муҳими дигар дар ин самт ба ҳисоб мераванд. имрӯз ба вилояти Хатлон якчанд намудҳои техникаи муосир барои барномаи таълимӣ ва баланд бардоштани савияи дониши хонандагони ноҳияҳои дурдаст оид ба технологияи муосир мусоидаткунанда оварда шудааст. тавре масъулон иброз менамоянд, тибқи нақша дар оянда ҳамаи муассисаҳои таълимии мамлакат ба шабакаи ягонаи таълимии миллӣ пайваст шуда платформаҳои нави рақамӣ ва маъхазҳои бозии таълимӣ ба хонандагон пешниҳод мегарданд. исмоил Соҳибназарён, Мусои Нурмуҳаммад, ахбор. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои истиқболи сазовори ҷашни бузурги милли 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди зиёда аз 400 иншоот ҷараён дорад ки аз ин нишон дод сохтмони 154 иншоот дар маркази маъмурии вилоят шаҳри Хоруғ рост меояд. гузориши Моҳираи Тоҳир.
дар заминаи сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон муддати 33 соли замони соҳибистиқлоли давлатӣ ин минтақаи мамлакат ба натиҷаҳои баланди созандагӣ ноил гардид. ҳоло вилояти бадахшон бо таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар марҳилаи нави рушд қарор дошта дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ба ифтихори сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои созандагиву бунёдкори вусъати тоза касб намуда сохтмони иншооти таъиноти иқтисодиву иҷтимоӣ идома дорад. дар заминаи амалӣ намудани дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат дар қаламрави вилоят дар баробари бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ бунёди беш аз 1500 иншоот ба нақша гирифта шудааст. дар доираи нақша чорабиниҳои бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хорух иборат аз 301 банд барои бунёд ва барқарор намудани майдончаҳои варзишӣ, китобхона, марказҳои савдо, муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумӣ ва дигар иншооти аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ дошта таҳия гардида аз соли 2022 то инҷониб 231 иншооти хурду бузург дар маркази маъмурии вилоят ба истифода дода шуданд. дар ин самт боз сохтмони чандин иншооти дигар дар маркази вилоят шаҳри хорух ба нақша гирифта шудааст. ба хотири бозам беҳтар гардондани инфраструктури шаҳри хорух ва вусъат додани корҳои бунёдӣ дар тамоми маҳаллаҳои ҳудуди шаҳр имрӯзҳо корҳои ободонию созандагӣ мушоҳида мерасад. соли ҷорӣ дар доираи истиқбол аз ҷашнҳои интизор 2,8 километрҳои ҳудуди шаҳри хорух бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон чароғон гардид. дар давоми беш аз 33 соли даврони соҳибистиқлолӣ бо талоши пайгиронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон инфраструктури ҳамаи шаҳру ноҳияҳои қаламрави ҷумҳурӣ куллан тағйир ёфта шаҳри хорухи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон низ аз ин шумор дар канор нест. дар 33 соли истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ба бисёр натиҷаҳои назаррас ноил шуда истодааст. аз ҷумла маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон шаҳри хорух ба бисёр натиҷаҳо ба бисёр пешрафтҳо ноил гардида истодааст ва имрӯз маркази вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон шаҳри хорух ба марҳилаи нави рушди худ бисёр гомҳои устувор гузошта истодааст. бо қомат афрохтани чандин иншооти муосир симои маркази вилоят боми ҷаҳонро бозам назаррабо гардонда истодааст. моҳираи тоҳир, муборакшои рустам, вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон. ахбор. дар ноҳияи спитамен бо мақсади фарогирии бештари кӯдакон ба зинаи таҳсилоти томактабӣ бунёди 3 кӯдакистони нав оғоз гардид. ин имкон медиҳад ки фарогирии кӯдакон ба зинаи аввали таҳсилот таъмин шуда ба мушкилоти мавҷуда нуқта гузошта шавад. тафсилоти бештар дар гузориши абдуваҳоби абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. бо назардошти он ки зинаи таҳсилоти томактабӣ барои ташаккули қобилияти зеҳнии кӯдакон нақши муҳим дорад, то моҳи сентябри соли равон дар деҳоти Истиқлол, Хуррамзамин ва Тағояки ноҳияи Спитамен бо 3 кӯдакистони наву замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. иқдоми мазкур дар ҳамдастӣ бо соҳибкорони ҳимматбаланд ва саҳмгузории аҳолӣ амалӣ гардида фарогирии шумораи зиёди кӯдакон ба зинаи таҳсилоти томактабӣ имкон фароҳам меорад ки насли наврас дар рӯҳияи баланди ватандӯстиву хештаншиносӣ ба камол расад. ҳоло дар ноҳия дар 12 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ки дар онҳо бештар аз 2300 нафар кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст, омӯзиш бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ амалӣ гардида ҳама намуди машғулият бо истифода аз таҷрибаи пешқадам ҷолибу хотирмон сурат мегирад. ташкили маҳфилу баргузории машғулияти гуногун дар муассисаҳои таҳсилоти томактабии ноҳияи Спитамен аз ҷумла дар кӯдакистонҳои рақами 1, 5, 11 ва 14 аз он шаҳодат медиҳад ки аз ҷониби масъулин ба ташаккули қобилияти зеҳнии кӯдакон таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда мешавад. дар асоси барномаву нақшаҳои таълимии вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола мураббияҳо курсҳои махсуси бозомӯзиро хатм менамоянд ва дар раванди таълиму тарбия аз аёният ва воситаҳои техникӣ ба се истифода мебаранд. соли гузашта дар ноҳияи Спитамен як кӯдакистони нав мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ айни хол 33% ташкил мекунад ки ин бо назардошти марказҳои инкишофи кӯдак мебошад.
таъмир ва муҷаҳҳазсозии кӯдакистонҳо бо аёният ва воситаҳои техникӣ низ аз ҷумлаи тадбирҳоест ки ҳамасола дар доираи нақшаи чорабиниҳо бо мақсади беҳтар намудани шароити таълиму тарбия аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Спитамен амалӣ карда мешавад. дар робита ба амалӣ намудани барномаи давлатии рушди соҳаи тарбияи томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 ҷиҳати дастрасии бештари кӯдакон ба таълиму тарбияи томактабӣ ҳамзамон дар назди муассисаҳои таҳсилоти умумии ноҳияи Спитамен марказҳои инкишофи кӯдак таъсис дода шудааст. ҳамаи марказҳои инкишофи кӯдак бо аёният ва лавозимоти зарурии таълиму тарбия таъмин мебошанд. дар назди 37 масоили таълимӣ 114 гурӯҳи маркази инкишофи кӯдак ташкил карда шуда, айни замон дар марказҳои инкишофи кӯдак 2641 нафар кӯдакон ба таълими тарбия фаро гирифта шуданд. масъулини шуъбаи маориф иброз доштанд ки дар давоми 5 соли оянда бо маблағгузории мақомоти давлатӣ ва саҳмгузории соҳибкорону аҳолӣ бунёди кӯдакистонҳо дар деҳоти ноҳия вусъат ёфта, фарогирии кӯдакон ба зинаи таҳсилоти томактабӣ ба бештар аз 50% баробар мегардад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, ноҳияи Спитамен, ахбор. сокинони касбу кори гуногун дар ноҳияи Деваштич 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои хоса истиқбол мегиранд. ба ин муносибат корҳои созандагию ободонӣ дар шаҳраку деҳоти ноҳия бо суръат идома дошта мардум бо рӯҳияи баланди меҳандӯстӣ барои ободии як гӯшаи диёр ҳисса гузоранд. аз ҷумла мунфаршнамоии роҳҳои аҳамияти маҳаллидоштаи деҳаи ростровути ноҳия мисол шуда метавонад. гузориши ҳамкоронамон. дар урфият мегӯянд ки роҳ ва боғ бунёд намудан аз ҷумлаи амалҳои наҷиби инсонӣ ба шумор рафта барои наслҳои минбаъда даҳсолаҳо хизмат хоҳад намуд. сокинону соҳибкорон ва пирони рӯзгордидаи деҳаи ростровуте ҷамоати деҳоти ростровут ки яке аз деҳаҳои калонтарин ва дурдастарини ҷамоат маҳсуб ёфта 70 километр дур аз маркази ноҳияи Деваштич қарор дорад, дар доираи истиқболи сазовор аз ҷашни фархундаю мукаррами 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон даст ба ободонии созандагӣ ва мунфаршсозии роҳи калони нақлиётгарди ростровут қалаи дӯст заданд. аҳолии меҳнаткашу ободгар ва соҳибкорони бурунмарзиву дохилии деҳаи ростровут баъди анҷоми тахту ҳамворсозии 21 километр роҳҳои душворгузар ва таъмиру тармими ҷорӣ ки зимистони соли 2024 ба иҷро расонида буданд, имрӯз бо муттаҳидиву сарҷамъӣ ва фазои сулҳу суботи саросарӣ ба мунфаршсозии беш аз 10 километр роҳи аҳамияти маҳаллидоштаи ростровут қалаи дӯст оғоз бахшиданд. дар ин замина аҳолию соҳибкорон ҳидоятҳои дурбинонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро асоси фаъолияти хеш қарор дода ба ҷои адои ҳаҷи умраву фарзӣ маблағҳои хункардаи хешро ба ободонию созандагӣ ва мунфаршсозии роҳҳои калони байни деҳавӣ масраф намуда истодаанд. тавре сокинон иброз доштанд дастгирии сиёсати иҷтимоии роҳбарияти олии мамлакат ва ободонию созандагӣ дар деҳаи ростровути ноҳияи Деваштич аз харҷи беҳудаи маблағҳо дар тӯи маъракаҳои пурдабдаба ва сафари дубораву себора ба ҳаҷи умраву фарзӣ боло меистад. аз ҳамин хотир аҳолии ободгари деҳаи ростровут дар ҳашари оммавии мунфаршсозии роҳи маҳалли зисти хеш бо ҳисси баланди созандагӣ ширкат варзида рӯйдоди мазкурро таърихӣ ва фаромӯшнашаванда номиданд. қайд гардид ки мунфаршгардонии беш аз 10 километр бо паҳноии 5 метр роҳи деҳаи ростровут қалаи дӯстро мутахассисони соҳибтаҷрибаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди хуҷандроҳсоз бар ӯҳда дошта тавассути техникаҳои муосиру гаронвазн ва пахшу суфтакунанда роҳҳои ҷавобгӯй ба меъёрҳои байналмилалӣ ба сомон расонида истоданд. иқдоми роҳандозӣ гардидани аҳолии деҳаи ростровут нишонаи фарҳанги баланди инсондӯстӣ ва муҳаббат ба давлату миллат маҳсуб ёфта, дар ин баробар ба ободонии як гӯшаи диёр ки номаш Тоҷикистон аст мусоидати амалӣ менамояд. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, ноҳияи Деваштич, Ахбор. бо мақсади истифодаи самараноки нерӯи барқ ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ворид карда шуд. дар робита ба ин масъала шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳияи Ховалинг ҷаласаи сайёри ғайринавбатии хешро доир ба пешгирии ғайриқонунии истифодабарии нерӯи барқ баргузор намуд ки дар кори он масъалаҳои рӯзмарра баррасӣ ва нақшаҳо барои оянда тарҳрезӣ гардид. гузориши Олим Носирзода.
در ناحیه خاولینگی ولایت ختلان دایر به وارد گردیدن تغییر و الوه‌ها به کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان و کدکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان شورای هماهنگسازی فعالیت مقامات حفظ حقوق ناحیه برگزار گردید. اسنای برگزاری جلسه غیر نوبتی سیار شورای هماهنگسازی اوید به تحلیل و جنبست وضع رعایت و اجرای طلبات قانونگذاری عمل کننده وابسته به استفاده ثمرناک قوه برق در فعالیت سوبیکت‌های تامین کننده و مشتریان قوه برق در حدود ناحیه در سال 2024 و دوره اول سال 2025 از جانب اشتراکداران معروضه‌ها پیشنهاد کرده شد. ابراز گردید که دوام 3 سال اخیر قرض مشتریان از حساب استفاده نیروی برق در ناحیه 1 برابر زیاد شده به 29 میلیون سومانی رسیده است که این وضع نگران کننده ارزیابی می شود. تحلیل‌ها نشان دادند که از این حساب بیش از 11 میلیون سومانی قرض‌های بی اساس بوده از جانب تشکیلات برق تامین کنی دوام سال‌های قبلی با بین‌آمدگیری تلفات قوه برق و دیگر خراجات‌ها به حساب مشتریان به طور اضافه قرضداری اضافه کرده شده است. در این زمینه مسئولان ساحه وظیفه‌دار کرده شدند که با استفاده از تمام شرایط و امکانیت‌های موجوده برای تطبیق هدف‌های حکومت مملکت و اجرای طلبات‌های قانون‌های عمل کننده حجم تلفات نیروی برق به تدریج کم کرده شود. طبق تحلیل‌ها و نتیجه گذرانیدن سنجش‌ها در فعالیت تشکیلات و کارخانه‌های ناحیه از حساب استفاده نیروی برق حالت قرضداری معین گردیده ضمن عملی سازی چاره‌های ضروری از این حساب مبلغ بیش از 4 میلیون و 400 هزار سومانی ستانیده شده در این سمت تدبیرهای ضروری علاوه‌ای ادامه دارند. تغییر و علاوه‌های وارد شده به قانون‌ها جوابگری و مسئولیت مشتریان و هم کارمندان شبکه‌های برق را بیشتر می‌نماید و در حالت رعایت نکردن معیارهای مقرر گردیده نسبت ویران کنندگان طلبات از جوابگری مأموری تا به جوابگری جنایتی کشیده می‌شوند. در قسمت خاتموی جلسه با انتخاب اعضایان از نهادهای گوناگون دولتی گروه‌های کاری تشکیل کرده شده وظیفه‌دار گردیدند که در تشکیلات و مؤسسه‌ها جماعت‌های دهات و محله‌ها با ساکنان عاید به تغییر و علاوه‌های وارد گردیده و استفاده صرفه‌کارانه قوه برق ملاقات و واخوری‌ها و کارهای فهماندهی را راه‌اندازی و عملی نمایند تا به این وسیله نتیجه‌ها در سمت تأمینات اهالی با برق دائمی بهتر و رشد ساحه‌های مختلف که مهمترین عامل بلند برداشتن سطح نیکوحوالی مردم دانسته می‌شود تأمین گردیده در این سمت زمینه‌های مساعد فراهم آورده شود. عالم ناصرزاده، خورشید نادرخان، ناحیه خاولینگ، اخبار. در ناحیه ورزاب اوید با استفاده صرفه‌کارانه نیروی برق سریع وقت سپردن حق استفاده آن و خودداری از دیگر عملهای غیرقانونی وابسته به استفاده برق واخوری مسئولان و نمایندگان ساختارهای حفظ حقوق با ساکنان جماعت‌های شهرک و دهات برگزار شد. گزارش همکارانمان. نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه ورزاب در همکاری با دیگر ساختارهای دخلدار با مقصد صرفه‌کارانه استفاده بردن نیروی برق، پرداخت حق استفاده آن و پیشگیری از استفاده غیرقانونی نیروی برق کارهای فهماندهی را با ساکنان و فعالان ناحیه تقویت می‌دهند. واخوری نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه این نوبت در قصر فرهنگ دایر شد که در آن ساکنان جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه اینچنین مسئولان همه کارخانه و تشکیلات صحوی اشتراک نمودند. در قسمت اولی همایش نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه تاکید نمودند که انرژتیک یکی از ساحه‌های افضلیتناک اقتصاد ملی محسوب یافته استفاده صرفه‌کارانه و ثمرناک آن بر رشد حیات اجتماعی و اقتصادی کشور اینچنین فعالیت منتظم انشاءات انرژتیکی زمینه می‌گذارد. در ادامه از هر یک اشتراکچی واخوری تقاضا گردید که در استفاده صرفه‌کارانه نیروی برق مسئولیت شناس باشند. طور اطلاع داده شد تغییراتی که به کدکس های جنایتی و حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان وارد شدند پیش بینی می نمایند که هنگام رعایت نکردن قاعده و معیارهای استفاده قوه برق جوابگری در نمود جریمه و حتی محروم کردن از آزادی تطبیق کرده می شود. از این خاطر هر یک ما وظیفه‌دار هستیم که نیروی برق را صرفه‌کارانه استفاده نموده مبلغ استفاده آن را سریع وقت سپاریم. در واخوری همزمان نمایندگان اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و مسئولان ساختارهای دخلدار قدرتی قید نمودند که با درک بلند مسئولیت شناسی از نیروی برق موجوده که نورسایی آن خصوصیت موسمی و موقتی دارد باید صرفه‌کارانه استفاده نماییم. قید کردن به مورد است که از 15 اپریل سال 2025 پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم
эмомалӣ раҳмон дар қатори дигар қонунҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйир ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон ва қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон имзо гузоштанд ки ҳадафи асосии ворид намудани тағйирот дар онҳо илова гардидани моддаи нав дар самти пешгирии дахолати беасос ба таҷҳизоти ҳисоби нерӯи барқ ва вайронкуниҳои қоидаву меъёрҳои истифодаи қувваи барқ мебошад. бо мақсади истифодаи самараноки қувваи барқ, пешгирӣ аз дуздии он ва баландбардоштани фарҳанги сокинон дар ин самт дар шаҳри Душанбе чораву тадбирҳои судманд амалӣ мегардад. Дар ин замина аз ҷониби Агентии назорати давлатии энергетикӣ назди Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди пойтахт чорабиниҳои мақсадноки иттилоотӣ бо аҳолӣ гузаронида шуд. гузориши ҳамкоронамон. нерӯи барқ фишанги асосӣ ва омили калидии пешрафту тараққиёт маҳсуб меёбад. барои таъмини пурраи мамлакат бо нерӯи барқ аз як тараф бунёд ва таъмиру навсозии нерӯгоҳҳои барқии обӣ бошад, аз ҷониби дигар оқилонаву сарфакорона истифодаи нерӯи барқ нақши бузург дорад. истифодаи мақсадноки нерӯи барқ яке аз масъалаҳои муҳиму стратегии давлат ба ҳисоб рафта, аз ҳар як шаҳрванд муносибати ҷиддӣ ва ғамхоранаро тақозо мекунад. бо ҳамин мақсад аз ҷониби кормандони Агентии назорати давлатии энергетикӣ назди Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди пойтахт чорабиниҳои иттилоотӣ байни аҳолӣ гузаронида шуд. ба ҳар як сокин ҷиҳати сарфакорона ва оқилона истифода бурдани нерӯи барқ корҳои фаҳмондадиҳӣ ва маслиҳатҳои мушаххас дода шуд. ҳадаф аз тақсимоти варақаҳои таблиғотӣ ташрифофотӣ дар он аст ки чӣ тавре ба мо маълум аст, яке аз истифодабарандагони асосӣ дар шароити хона ин модарону занон ба ҳисоб мераванд. ба нақша гирифтем ки тақсимоти ин варақаҳоро дар чунин маконҳо ба роҳ монем, яъне ки аз ҷониби ҳар як мутахассис, ҳар як корманди Агентии назорати давлатии энергетикӣ назди Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар як сокинон, ба муштариён дар алоҳидагӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. ба онҳо роҳҳо ва усулҳои содатарине ки маълум карда шудааст дар шароити хона онҳо фаҳмонида мешаванд. мавриди истифодабарӣ қарор додани ин тавсияҳо сокинон метавонад то 30% истифодабарии нерӯи барқро дар шароити хона кам намоянд. маврид ба зикр аст ки сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ дар ин шабу рӯз ба маънои кафолати рушди иқтисодӣ, таъмини некуаҳволии мардум, пешрафти давлат, зиндагии шоистаи ҳар як хонадони кишвар, саноатикунонӣ бо суръати мамлакат, таъсиси даҳҳо корхонаи хурду бузурги саноатию ҳазорҳо ҷойҳои нави корӣ аст. кирмакпарварӣ яке аз шуғулҳои деринаи мардуми тоҷик ба шумор рафта ба истеҳсоли ин ашёи хом дар мамлакат таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. фароҳам будани шароит дар ин самт сокинонро имкон медиҳад ки ҳамасола истеҳсоли пилларо афзун намоянд. айни замон маъракаи пилласупорӣ дар ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон оғоз шудааст. Самандар Шоев ва Искандари Саид гузориш медиҳанд. кирмакпарварони ноҳияи шаҳри Туз бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда ва обу ҳавои мусоид дар миқёси вилояти Хатлон аввалин шуда супоридани пилларо ба нуқтаҳои қабул шурӯъ намуданд. тавре гуфта шуд инак ҳафтаи дуюм аст ки хоҷагидорон аз гирду атрофи ноҳия пиллаи истеҳсол намудаашонро ба нуқтаи қабул оварда то имрӯз аз 19 тоннаву 800 килограмм нақшаи дурнамо наздик ба 5 тоннаи онро ҷамъоварӣ намуданд. дар ноҳия тибқи нақша 600 қутии тухмии кирмак ба сокинон дастрас гардида дар натиҷаи хуб ба роҳ мондани парвариши он имрӯзҳо ҳосили хушсифату дилхоҳ ба даст оварда ба корхонаи қабули ҷамъияти саҳомии кушодаи пиллаи тоҷик дар ноҳияи шаҳри Туз супорида истоданд. тавре масъулини корхона иттилоъ доданд ҳамасола барои саривақту босифат иҷро намудани дурнамои истеҳсоли пилла сокинон бо ашёву лавозимоти зарурии парвариши кирмак таъмин карда шуда дастранҷи онҳо бо нархи дилхоҳ пардохт карда мешаванд. имсол дурнамои истеҳсоли пилла 19 тонна ва 800 то ба ҳол 4 тонна ва 600 ҷамъоварӣ кардем. қариб 25% нақшара дар бар мегирад. 20 сум пардохт карда истем. имсол порсол 18 сум буд, имсол 20 сум, перор сол 15 буд. ҳавасмандӣ зиёда нисбати пиллада.
ҳамин аст ки сокинони ноҳия барои ривоҷ бахшидани самти кирмакпарварӣ ҳавасмандии зиёд дошта бо гирифтани ҳосили баланд дар таъмини корхонаҳои саноатӣ бо ин ашёи хом саҳми муносиб мегузоранд. ҷамъияти саҳомии кушодаи пиллаи тоҷик ба хотири рӯҳбаланд гардонидани кирмакпарварон ҳар мавсим дар ҷанбасти дурнамои сесолӣ нафарони пешсафи соҳаро бо тӯҳфаҳои хотирмон қадрдонӣ намуда бо ин васила ҷалби сокинонро дар рушд бахшидани ин самти муҳими кори кишоварзӣ бештар месозанд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи шаҳри Туз, Ахбор. имрӯзҳо аҳли заҳмати ноҳияи Ховалинг бо истифода аз ҳавои мусоид бештар дар саҳроянд. Кишоварзон дар майдони беш аз 150 гектар замини корам картошка кишт намуда ҳоло раванди корҳо дар ин самт идома дорад. шарҳи бештар дар гузориши Анваршоҳ Сайдализода. имрӯзҳо дар ҳама гуна шаклҳои хоҷагидории ҷамъияти шаҳраку деҳоти ноҳияи Ховалинг маъракаи кишти картошка бо маром ҷараён дорад. бо дар назардошти дарёфти манфиати иқтисодӣ ва таъмини сокинон бо ин навъ зироат, кишоварзон талош намуда истоданд ки ҳарчи зудтар дунаморо таъмин ва майдони кишти онро сол аз сол васеътар намоянд. айни ҳол кишти картошка дар хоҷагии деҳқонии Холиён воқеъ дар дараи мухтори ҷамъияти деҳоти ҷонбахти ноҳияи Ховалинг бо истифода аз техникаву мошиналоти кишоварзӣ ва риояи талаботи қоидаҳои агротехникӣ идома дошта, ин омилро мутахассисон ба вусати маъракаи кишт ва бо сифат анҷом додани он хуб арзёбӣ менамоянд. чунин тадбир дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия бо тавсияу маслиҳатҳои олимону мутахассисон ва таҷрибаи илман асоснок ба роҳ монда мешавад. дар ноҳия 1277 хоҷагӣ деҳқонӣ фаъолият мекунад. 605 гектар нақшаи дурнамои кишти картошка пешбинӣ гардидааст ки айни замон бошад дар майдони зиёда аз 150 гектар кишти картошка гузаронда шудааст. роҳбарони хоҷагии деҳқонӣ ва деҳқонон тамоми намуди агротехникаи кишоварзиро ба роҳ монда истодаанд. қариб зиёда аз 70% хоҷагии деҳқонӣ ба техникаи кишоварзӣ таъминанд. оду ҳавои ноҳия барои кишт намудани зироатҳои кишоварзӣ мусоид мебошад. дастрасии пурраи тухмиҳои аълосифат ва нуриҳои минералӣ, инчунин техникаву мошиналоти кишоварзӣ рӯҳияи меҳнатдӯстии заҳматкашони ин хоҷагиро баланд бардошта, онҳо умедворанд ки ҳосили фаровони зироати барангпарваридаашонро ба даст меоранд. ба иттилои масъулон, майдони умумии заминҳои хоҷагии деҳқонии Холиёни ноҳияи Ховалинг беш аз 3 гектарро ташкил дода, хоҷагидорон дар майдони 1,5 гектари он навъи тухмии картошкаи исмиро корида истоданд. дар боқимонда заминҳои хоҷагӣ бошад, заҳматкашон ғаллаву обчакорӣ намуданд. хоҷагидорони ноҳияи Ховалинг мақсад доранд ки бо истифодаи самараноки ҳар порча замини корами обӣ ба гирифтани ҳосили баланд ноил гардида сатҳи рӯзгори хешро беҳтар ва бозори истеъмолиро бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ таъмин намоянд. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Ховалинг, Ахбор. дар шаҳри Исфара сарбозон баҳри хизмати содиқона ба ватану миллат қасам ёд намуданд. онҳо бо ёд намудани савганди ҳарбӣ қабул доданд ки дар иҷрои вазифа ва уҳдадориҳои ҳарбии худ то нафаси охирин содиқ монда баҳри ҳифзи марзобун ва пос доштани муқаддасоти ватан ҳамеша омодаанд. гузориши Собир Айёбӣ ва Саҳбони Қурбон. дар майдони парчами давлатии маркази шаҳри Исфара чорабинӣ бо шукӯҳи савгандёткунӣ навазкарони қисми низомии 02267 вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. дар маросими савгандёткунӣ ҷавононе ки дар даъвати баҳорӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон пайвастанд иштирок карда ваъда доданд ки барои ҳифзи марзу бум пойдории сулҳу субот саҳм мегузоранд ва ба халқу ватан садоқатмандона хизмат менамоянд. давоми беш аз як моҳи хизмати навазкарии худ онҳо меъёрҳои оинномавӣ ва дигар уҳдадориҳои ҳарбиро аз худ карда барои ёд намудани савганди ҳарбӣ омода шуданд. акнун савганди ҳарбӣ ёд мекунанд то ки ба ҳайси сарбозони комилҳуқуқи ватан тамоми вазифаву уҳдадориҳои ҳарбиву хизматии худро мустақилона иҷро намоянд. ҷавонаскарони омода ба хизмати ҳарбӣ бо амри командири қисми низомӣ ба маркази майдони сафороӣ саф кашида дар назди иштирокчиёни ин чорабинӣ сатрҳои савгандномаро ба забон оварданд ва барои дифоъ аз ин марзу бум ва хизмати содиқонаву софдилонаро адо намуданд, қасам ёд карданд. ман сарбози қатории Ҷамолов Муҳаммад Иқбол ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда барои садоқат ба халқи худ ва ба сарвари давлат савганд ёд мекунам ва бо тантана қасам мехӯрам
اگر من این قسمی با تنتنه خود را شکنم بگذار به جزای سخت قانون و نفرت خلق گرفتار شوم. البته یاد نمودن سوگند حربی برای هر یک نوسکر قسم نظامی لحظه خاطرمان و روزی فراموش‌ناپذیر شماریده می شود، زیرا آنها بعد قسمیات کردن چون سربازان کامل حقوق در راه حمایت این سرزمین اجدادی و اجرای بیچون وظیفه‌های مهم خدمتی مسئولیت بزرگی را بر دوش می‌گیرند. سپس راهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر، نمایندگان بخش و ساحه‌های گوناگون جامعه و والدان و نزدیکان سربازان تاکید داشتند که محض با شرافت، صداقت و جسارت کسبی، فداکاری و جانیساری و خدمت‌های شبانه روزی خدمتچیان حربی در سرزمین پاک نیاگانمان صلح و ثبات پایدار است و امروز جامعه کشور زندگی آسایشته دارد. صابر ایوبی، صاحبان قربان، شهر اصفهان. اخبار. дар донишгоҳи миллии тоҷикистон бахшида ба эълони солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия форуми ҷумҳуриявии илми амалӣ баргузор гардид. дар форум намояндагони вазорату идораҳо, кумитаву ташкилотҳо ва донишмандону муҳаққиқон иштирок намуда вобаста ба татбиқи ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти таҳкими рақамикунонӣ дар соҳаҳои гуногун табодули афкор намуданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. форуми ҷумҳуриявии татбиқи назария дар амалия ҳамгирои илм бо истеҳсолот дар раванди рақамикунонӣ бахшида ба эълони солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия дар донишгоҳи миллии тоҷикистон онҳоеро ба ҳам овард ки ҷиҳати рушди ин соҳа ва амалӣ намудани ҳадафҳои ҳукумати кишвар дар ин самт даст ба коранд. ҳозирин нахуст аз намоиши дастовардҳои донишгоҳҳои олии кишвар дидан карда бо шароити таълим ва муҷаҳҳазгардонии онҳо ошноӣ пайдо намуданд. иттилоъ дода шуд ки дар доираи татбиқи ҳадафҳо дар самти рақамикунонӣ ва рушди иқтисодиёти сабз дар кишвар дар тамоми макотиби олии мамлакат корҳои назаррас сомон ёфта раванди омӯзишӣ ва пажӯҳишҳои илмӣ идома дорад. дар қисмати дуюми ҳамоиш иштироккунандагон баромад карда иброз доштанд ки тамоюлҳои рушди иқтисодиёти ҷаҳонӣ бозгӯи он аст ки иқтисодиёти ҷумҳурии тоҷикистон низ ба монанди дигар кишварҳои тараққикарда дар ҳоли рушд қарор дорад, хусусан бо мақсади таҳкими асосҳои институтсионалии иқтисоди рақамӣ, рушди инфраструктураи иттилоотиву коммуникатсионӣ дар тамоми кишвар, рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва ҷиҳати вусъатбахшии раванди амалӣ намудани иқтисоди рақамӣ, кишвари мо ҳанӯз солҳои 2000 инҷониб тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуда дар ин самт ба натиҷаҳои назаррас ноил гардидааст. қабули барномаҳои давлатӣ бобати компютеркунонии муассисаҳои таълимӣ ва амсол ба ин намунаи олии ин тадбир аст, яъне бо мақсади ҷорӣ намудани иқтисоди рақамӣ ва сабз, афзоиши даромади буҷет, содагардонии равандҳои бақайдгирӣ ва рушди соҳаҳои иқтисоди миллӣ. ҷумҳурии тоҷикистон ҳанӯз аз аввали солҳои соҳибихтиёрӣ даст ба кор асту дар ин ҷода ба дастовардҳои арзанда ноил гардидааст. низомҳои муосири омода кардани мутахассисон дар шароити рушди инноватсионии иқтисодиёт, танзими ҳуқуқии тиҷорати электронӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон, талаботҳои тайёр кардани кадрҳои соҳаи технология ва системаҳои иттилоотӣ дар шароити рақамикунонии иқтисодиёт ва амсол ба ин аз мавзӯоте буданд ки дар кори ҳамоиш мавриди таҳлилу баррасии коршиносон қарор гирифтаанд. барномаи давлатии кабуди зӯркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 дар ҳоли амалишавӣ қарор дорад. бо мақсади иҷрои бандҳои барнома имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои лозима сомон ёфта масъулин дар ин самт тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ мекунанд. гузориши ҳамкоронамон. танзими тавозуни табиӣ, коҳиши ҳаҷми газҳои гулхонаӣ, мутобиқшавӣ ба раванди тағйирёбии иқлим, беҳтар кардани вазъи экологияи кишвар, муҳайё намудани шароити муҳити зисти солим ва муҳимтар аз ҳама, гузариши кишвар ва иқтисодиёти сабз аз ҳадафҳои барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 мебошад, ки ин тар дар замина ба стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 таҳия гардидааст. вобаста ба ин дар шаҳри турсунзода нақшаи чорабиниҳо амалӣ гардида корҳои зарурӣ сомон дода шудааст. бунёди ниҳолхона дар масоҳати 1.3 гектар идомаи ҳамин тадбирҳо мебошад, ки бо ҷалби мутахассисони донандаи нозикӯҳои самти аграрӣ фаъолият дорад. беш аз 12 000 бех ниҳоли дар парваришгоҳ нигоҳ дошта имрӯз бо риояи дурусти қоидаҳои парвариш боровар гардида барои сарсабзии кӯчаву хиёбонҳои шаҳри турсунзода
و 3 استفاده می‌گردند. در این برابر صادرات آنها به دیگر شهر و ناحیه‌های مملکت نیز در نظر داشته شده است که این عامل یکی از بندهای برنامه کبودیزارکنی مملکت محسوب می‌یابد. در حدود شهر قریب که زیاده 131,000 بیخ درخت‌های همیشه سبز، سایه افکن، میوه دهنده و دیگر نمود درخت‌ها تا امروز شناخته شده است. ما مقصد داریم که برای سرسبز و خرم گردانیدن دیار عزیزمون سهمگذار باشیم. این وضع در ناحیه شهرنو شیوه دیگر دارد. طبق نقشه برنامه کبودیزارکنی در ناحیه تا به امروز بیش از 11,000 نهال گوناگون همیشه سبز شناخته شده است که از دورنمای نقشه بر زیاد می باشد. یعنی از روزهای اول توسیع برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 مسئولین ناحیه دست به کار برده کارهای نظررس را انجام دادند. حالا با مقصد زیاد نمودن میدان میسزار و شناختن درختان سایه افکن و آرایشی در خیابان و گلگشت‌های ناحیه چوره‌های مشخص اندیشیده شده. کار در این سمت با حوصله تازه ادامه دارد. برای باز هم زیاد نمودن نهالان و پس نمودن واردات آن در ناحیه از جانب کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان بنیاد نهالخانه به نقشه گرفته شده است که این تدبیر نیز ادامه منطقی اجرای هدفها در این سمت است. бо фаро расидани мавсими гармӣ аз истеъмоли нодуруст ва риоя нагардидани ҳолати беҳдоштӣ бештари инсонҳо ба бемориҳои сироятӣ гирифтор мешаванд. бо мақсади пешгирӣ аз ин бемориҳо ва гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ мутахассисони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар ноҳияи файзобод пайваста бо мардум дар иртиботанд. маҳмадалӣ абдукарим гузориш медиҳад. در دایره عملشوی برنامه ملی تشکل طرز حیات سالم در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2022-2026 بخشیده بر روز عمومی جهانی بهداشت شخصی با ابتکار مرکز تشکل طرز حیات سالم در ناحیه فیض‌آباد همایش معرفتی و ترغیباتی دایر کرده شد. در تدبیر راه اندازی گردیده نمایندگی از مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه فیض‌آباد و شریکان رشد همچنین دایره وسیع اهل جامعه ناحیه اشتراک کردند. ضمن برگزاری همایش با ساکنان و اشتراکچیان جهت عامل‌های طرز حیات سالم، بهداشت شخصی و جمعیتی، استفاده عاقلانه آب نوشاکی و بیماری‌های موسمی با واسطه آب استعمالی سرایت کننده معلومات داده شد. ابراز گردید که حکومت جمهوری تاجیکستان با نظرداشت مهمیت عملی سازی تشویقات عاید به تشکل طرز حیات سالم، تحکیم سلامتی و پیشگیری بیماری‌ها در بین اهالی از زمانی به دست آوردن استقلالیت دولتی دوره به دوره بر روند تامین طرز حیات سالم در جمهوری توجه خاصه ظاهر نموده برای رشد آن مرکزهای تشکل طرز حیات سالم در ولایت و منطقه ها فعالیت می نماید. با مقصد باز هم بیشتر گسترش دادن طرز حیات سالم در جامعه ضرورت آموزانیدن همه طبقه های اهالی به میان می آید. همکاری با بخش های دیگر در زمینه نقشه مشترک می تواند نتیجه های معین را به دست آورد. همچنین با مقصد درک نمودن مسئله های در همایش ذکر گردیده از جانب مسئولان و اشتراکچیان مبادله سودمند راه اندازی کرده شد. هدف اساسی برنامه این تشکل مناسبت نوی شهروندان توسط پرینسیپ های طرز حیات سالم از جمله بلند برداشتن سطح معرفتی طبی ساکنان مملکت، تغییر رفتار نسبت به سلامتی خویش، درک ماهیت طرز حیات سالم، باز آموزی و بلند برداشتن اختصاص متخصصان ساحه های گوناگون عاید به مسئله های تشکل طرز حیات سالم، تکمیل ساختار و تأسیس زمینه مادی و تکنیکی مرکزهای تشکل طرز حیات سالم و بلند برداشتن ثمراناکی کار آنها می باشد. محمدعلی عبدکریم، خیرالله خالمومینزاده، فیض‌آباد اخبار. риёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти суғд бо мақсади баланд бардоштани малакаю маҳорати касбии кормандон дар маркази таълимии шаҳри Бӯстон байни кормандони қисмҳои мустақил варзиши касбии оташнишонӣ доир намуд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ.
در مرکز تعلیمی آموزشی قسم مستقل ساختارنشانی شهر بوستان مسابقه ولایتی تکمیل تجربه نشان دادن مهارت کسبی آتشنشانی با اشتراک کارمندان همه قسم‌های مستقل ساختارنشانی شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت برگزار کرده شد. طوری تاکید گردید تشکیل و برگزاری چنین مشغولیت‌ها در پیشگیری حادثه‌های ساختار منفعت‌آور، اشتراک فعال و اجرای قاعده‌های در مسابقه پیش بینی گردیده و من بعد اجرای وظیفه‌های کسبی، سنجش آمادگی تکنیکی و تجهیزات، حالت جسمانی کارمندان و پیشگیری حادثه‌های ساختار اهمیت مهم دارد. دسته‌ها از جزو تام‌های قسم مستقل آتشنشانی شهر و ناحیه‌های ولایت از روی نمود دویدن در مسافه 100 متر با گذشتن از مانعه‌ها، برآمدن با نردبان محاربه‌ای به آشیانه‌های مناره تعلیمی و دیگر نمود مشق‌ها اجرا گردید. هر دسته موافق به شرط‌های پیش‌بینی نموده فعالانه اشتراک کرده از روی نمودهای ورزش آتشنشانی نیرو، مهارت و قابلیت جسمانی و آمادگی خویش را نشان دادند. کارمندان خدمات دولتی آتشنشانی که در نزد آنها وظیفه‌های پرمسئول در پیشگیری و خاموش نمودن ساختارهای به عمل آمده در انشاءات معموری، بناهای بلندآشانه استقامتی، نجات آدمان و مال و اموال می‌ایستد، برگزاری چنین مشق‌ها واسطه تکمیل تجربه، سنجش حالت آماده باشی، مهارت بلند کسبی، آمادگی تکنیکی و تجهیزات بوده. این بهره سری وقت یاری رسانیدن، خاموش نمودن ساختار و ایمن نگاه داشتن از ضرر نقش مهم می‌گذارد. ورزش این خودش چست و چالاکی و بلند برداشتن ملکه حیاتی شخصی، نجات دادن آدمان و نجات دادن مال و ملک دولتی و خصوصی می باشد. در اینجا در 5 نمود ورزش گذرانده ایستاده ایم که در یکمش 100 متر با مانعگاهش برآمدن با آشیانه 4 و استافته 400 متر و بیوی رازیورتینی گذرانده ایستاده ایم. رفت مسابقه کسبی آتشنشانی را مسئولین ریاست خدمات دولتی آتشنشانی ولایت نظارت و به اجرای مشق‌ها، رعایت قاعده‌ها، سنجش حالت آماده باشی دسته‌ها موافق به شرط‌های پیش بینی شده بهاگذاری نمودند. دسته قسم مستقل ساختارنشانی شهر بوستان جای اول، خدمات دولتی آتشنشانی ناحیه شهرستان جای دوم و قسم مستقل خدمات دولتی آتشنشانی ناحیه جبار رسولوف جای سوم را صاحب گردیده، غالبان با جام و تحفه‌های افتخاری قدردانی گردیدند. дар асоси нақшачорабиниҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри нав барои баланд бардоштани сатҳи маълумотнокӣ ва омодабошии доимӣ ҷиҳати пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулодаи хусусияти табиию техногенӣ дошта дар иншооти соҳаи маориф машқҳои мудофиаи гражданӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон. дар асоси нақша чорабиниҳои бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳияи шаҳри нав дар муассисаи томактабии рақами 2 бо номи моҳичаи тиллоӣ машқҳои мудофиаи шаҳрвандӣ ва чорабиниҳо вобаста ба пешгирии ҳолатҳои фавқулодаи хусусияти табиию техногенӣ дошта баргузор гардид. қабл аз оғози машқҳо дар саҳни кӯдакистон мутахассисон ба аҳли иштирокчиён дар бораи таҷҳизоту воситаҳои наҷотдиҳӣ маълумот дода тарзи дурусти истифодаи онҳоро нишон доданд. сипас бо садо додани суруди миллӣ ҷамъомади тантанавӣ оғоз гардида намояндагони бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва шӯъбаи маорифи ноҳия аз рафти баргузории чорабиниҳои мақсаднок маълумот дода қайд карданд ки ҳар як шаҳрванди мамлакат бояд ҷиҳати таъмини бехатарии худ ва атрофиён ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода ба таври ҳамешагӣ омода бошанд. дар идома ҳамроҳ бо гурӯҳҳои дар боғчаи рақами 2 фаъолияткунанда машғулиятҳои омодагӣ гузаронида шуда ба кӯдакон вобаста ба намудҳои ҳолатҳои фавқулода ва амали онҳо ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода фаҳмонидадиҳӣ карданд. амали нерӯҳои ғайриҳарбии муассисаи томактабӣ ҳангоми ҳолатҳои эҳтимолии рух додани ҳолатҳои фавқулодаи хусусияти табиию техногенӣ дошта санҷида шуда тибқи талабот гурӯҳҳои радиатсиониву кимиёвӣ, хизматрасонии паноҳгоҳҳо, оташнишонӣ, санитарӣ, наҷотдиҳӣ, хабардоркунӣ ва ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ вазифаҳои дар наздашон гузошташударо иҷро карданд. маврид ба зикр аст ки пешгирии ҳолатҳои фавқулодаи хусусияти табиию техногенӣ дошта
бардошта ва рафъи оқибатҳои он аз ҳар як шаҳрванди мамлакат малакаи дониши амиқро тақозо менамояд. аз ин рӯ мувофиқи нақшачорабиниҳои амалишаванда ҳамасола дар мамлакат як қатор чорабиниҳои мақсаднок роҳандозӣ карда мешаванд ки аз ҷумлаи онҳо баланд бардоштани маҳорати амалии хонандагону кормандони муассисаҳои соҳаи маорифи мамлакат роҷеъ ба пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода мебошад. мақсад аз гузарондани чунин чорабиниҳо омода намудани кӯдакон ва омӯзгорон кормандони боғча ва муассисаҳои таълимии ноҳия барои рафти ҳолати фавқулода мебошад. айни ҳол амали нерӯи ғайриҳарбии муассисаи томактабӣ дар ин ҷо дида мешавад ки ҳангоми ҳолати фавқулода ёрии худро расонида истодаанд. дар интиҳои чорабинии омодабошӣ тарбиятгирандагони ин муассисаи томактабӣ саҳнаҳои ҷолиб ва барномаи фарҳангии омода намудаашонро пешкаши иштирокдорон гардониданд. ҳамзамон чанде аз фаъолон барои ба таври намунавӣ иҷро кардани вазифаҳояшон бо сипоснома қадрдонӣ карда шуданд. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. саломат бошед.